ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо паплинои якм сорти оригинали гулмайдаро нишон медиҳем. чӣ хеле ки шумо заказ кардин, бозорда ҳаст, арара ҳастанд, арара неки мо чизои арара намефурӯшем. шумода ами якм сорти гарантия дорад. не масалан бинин ё хаяка чида камтар чӣ меян ки пеш серанган камтарак автовай рӯшантарай на серанган. баъд аҷоибот мулоиман. ами якм сорташ фарқ мекунад. боз ҳастай бозорда якм сорт мегӯян савдо мекунанд, хел нестан ё ами оригинали тозаша мо ки мешиносем, барои шумо рекомендатсия метем. 70 сомон и нархи донашай метавонед ки шумо заказ кунед, ҳамин чизоро дастрас кунед. ина динамуд авзирашда 10 та расветкаи наома. ина гулора бинен ки гулои новинка. и гул дар бозор пашти нестай. ина маромад бинен новинка. ина гул майда ай пеш мегирем. шумо штоби ки вибртона када битонед, фақат 10 та расветкаи наома ге ба дараҷаи оли мулоим. вақте шумо намешиносед, бисёр ки намешиносед, мерен мегирен паплин, ё ки паплинои якм сорт шуморо наметавон. барои ҳамин метавонед ки смела шумо бигирен паплинои доинги тоза якм сорт барои истифода бурдани худтон, чунки ё беҳад мулоиманд. баъд мо арара намекунем, ягон чизда, ягон кленда то ҳамин рӯза накардем, намекунем. тоза якм сорти гарантии нишқати шумо метавонед ки ина бигирен. инами чизое ки ӯз дидестен, якм сорт фақат 10 та расветка омаге. инами ватсапда шумо метавонед ки партоин маъқулотона. иҷа чида камтарак берангтар меояд. ё хай сиёмкада чи ё савзака. ина ёзи тааш савзтарай. тааш савзай. инаиш бо дигаҳай. фақат расветко ина навшидагиан. расветкошон нава. 10 та, фақат 10 та расветкай успед кунед шумо бигирен. ҳар кадомиш 8 дорем. ҳар расветкаш 8 пака ҳастай. метавонед ки заказ кунед бигирен. соҳиби ҳамин чизошен ҷо камтарак сафед чокумай ну айпеш ё хел чия рӯшане ки бисёрай айпеш ё ба дараҷаи оли серанги зура. инами даҳамшай. ами даҳамш. ина 10 расветка. кадоме ки мехоҳам, мисал як бор дига ман нишон медам. ина успед кунед, занг бизанед, бигиред. 70 сомон. ҳамаги 70 сомон нархи ҳамё. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. худоҳафиз.